Хоҳишманду сечка бисёрай марамат состояни беҳтаринаш. Бисёри бародаро ки ҳамин объёмои 2.4, 2.8 айда боло боша, свет чамира гизалай, объёмшани гизалай, мошинам худаш на самом деле тозай. Хоб нархшам ки гизалай бадай. Салому алайкум бародарҷоно ки ба сафедшавӣ пӯст яъне пес меган танқисӣ мекашад. Мана бародарҷоно мо барои шумо роҳ овардем. Дар моҳи шарифи Рамазон мо дар шумо як моҳ скидка тахфиф яъне эълон мекунем. Мана метавонед дастрас кунед барои сафедшавии пӯст, пигменту таблетка ва маз. Инчунин барои касалиҳои псориаза маз, собун, барои ревматизм, буғумдард мана намудо ҳаста. Инчунин барои угри, доначаву наракҳои рӯя гум кардан, аджими рӯя гум кардан, ҷинҷ мезананд ку барои ҳамуно метавонед дастрас кунед. Ва инчунин шумо метавонед аз ширкати мо дастрас кунед. Номеро дар поёни видео як моҳи Рамазон ба шумо тахфиф эълон мекунем. Ҳамватанони азиз, шумо мехоҳед ки граница гузаред ва намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат намоед. Мо ба шумо тавсия метиҳем ки ба компанияи акаи Алиҷон муроҷиат намоед. Акаи Алиҷон шуморо ба граница бурда меорад ва барои дуруст кардани документҳоятон ба шумо кӯмаки худашро мерасонад ва нархи роҳкирош ҳам арзон аст. Номерҳо дар рӯи экран аст, метавонед занг бизанед, барои шуморо бештар маълумот метаҳад ва бо арзонанӣ мекунад. Аз номи канали Автолайф суҳбат кунед. Хоҳишманду сечка бисёрай марамат состояни беҳтаринаш. Бисёри бародаро ки ҳамин объёмои 2.4, 2.8 айда боло боша, свет чамира гизалай, объёмшани гизалай, мошинам худаш на самом деле тозай. Хоб нархшам ки гизалай бадай. Солаш 98, уҷа тонировкаш ҳастай. Хоб марамат на 4 та баллон пачка. Салон шаняк мегирем, тамошо кунем бародаро, даро электропакет 4 дар. Ина салон зард, тоза. Люк дора, монитор задагӣ. Хоб АСР дора, кондитсионер ях, автоматай коробкаш, 4 дарш электропакет, ҳама навротш қоидави кор мекунад. Сечка беҳад тозаи фасон элеганс, 2.4 бензин. Агар тараф ҳам тамошош кунем бародаро. Чанд сум ака? 93 ҳазор бо савдо мешаване. Номро телефон аз гумонед? 981 03 53 00. Занг мезанед, бои бародар барои шумо бештар маълумот метаҳанд. Хайр бинахтунҷа ҳолати мошина, мана состояни мошин беҳтарин бародаро. Toyota Camry, Camry D. Солаш 2007 бародаро, объёми мотораш 2.5. Хуб, газам дора ка? Газ бензин евро 4 газаш. Ҳуҷҷатош солона. Салон шаг мегирем, салон шанҷак тамошо кунем, дар электро автомат коробкаш. Ана монитори родной хучон. Хуб, задний камера. 4 баллону солаташ 90% дора. Як тараф ҳам як тамошо кунем. Чанд сум ака? Бо муомила дору хане. Вариантҳои алашӣ дорад фақат сум. Оли ягон нарх накард бузург. 80 та гуфта надодам. Амиҷа 80 ҳазорш кам. Нарх ҳисобш кардам. Чанда дилат мекаша худа? Ҳамун 90 та бошад. 90 ҳазор. Хоб номро акара мемонам, занг мезанем барои шуморо бештар маълумот метаҳад. 3 та 8 83 85 82. Lexus RX 450 бародаро, соли 2010. Хоб гибрид ҳамисол мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Тамошо мекунем, вариантҳои алишиам дорад бародарон. Обогрев лифт, старт-стоп, автомат, бор-компьютер, климат-контрол. Хуб, люк. Ҳама наворот дора, кор мекунам мисол. Экономичный расходшам камак. Объем 4.5 гибрид. Хоб, нархи бародаро 230 000 сомонӣ мега бо муомила дорад. Номери ака 909 71 74 74. Вариантҳои алиши дорад, занг бизанен. Ай номи канали Автолайф барои шуморо бо арзонанӣ мекунам. Марҳамат бародар, Range Rover солаш 2010. Объем мотораш 4.4 дизелай. Салон шавем, салон шак тамошо кунем. Рада 196 000, старт-стоп, автомат. Хоб, ҳама наворот кор мекунад, салон шак бинем. Люк, ҳама наворот кор мекунад. Хоб, 971 74 74. Боз ин нархи ра мефаҳмем ку чанд сум мега. Ира акай беру чанд сум гуфтӣ? 280 000, 280 000 вариантҳо алишиам дора мисол алишам мешавад. Мерседес Сечка бародаро 97 сол объёми Д. Тамошо кунен. Консервишам яхай тонировка ҳуҷҷатош солона. Чорта балоншам навай. Касои намаъқул мешаванд, номерои акара ман мемонам, занг бизанед, бо қайтун муомилаам мекунам. Коробкаш автомата. Чхолушам нава. Автомат. Артош ҳамаш кор мекунад, 247 000 пробег дора. Дукан дора, консервишам яхай. Сансияниш қоидавия бародаро, тамошо кунед. Я моторшам уй кака. Боз як моторшам мегирам, моторшам бинед. Моторам тозаҳай. Нархи чанд бад ака? 47 000 сомон. Номерои акара ман мемонам, занг бизанед, қайтон муомилаи хубам мекунам. Ҳам номери телефонамоно мешавад. Номерои ака 987 20 50 48. Занг бизанед, сечка срочно фурӯшӣ. Нархи 47 000 сомон. Тойота Филдер бародаро, хуб не якта ҳолати хубаш тамошо кунед, касои да маъқул мешаванд, номери акара ман мемонам. Солаш 2008 буда ка? 2007 объем 1.8 бензини холӣ. Ҳуҷҷат тонировкаш солона, чорта балоншам навай. Боз ям аҷоша камера мекунам, я салоншам мекунам. Диско ҳама қоидавӣ. Дарои электрон. Коробкашам автомат. Навартош ҳамаш кор мекунад, старт-стопам дора. Чхоло ҳамашам навам. Кондиционершам кор мекунад. Чорта банона нав. Нархи чанд тавад ака? 90 ҳазор. Хири бо муомилаам дорам. Номерои телефон та мегӯй ака? 918 88 88 18 05 18 05. Хуб, ман номерои акара мемонам, бародаро. Тамошо кунин, ҳолатиш беҳтарин аст. Хай бо худтонам дар камера мебинен, ҳамин шав мара гуфта буданд ки ҳамин филдер бигир ака барои ҳам бародаро. Бо муомилаи хубам дорам. Ҳамаш 100%. Фақат мегирӣ, ҳайш мекунӣ.